саидшоҳ ва марҷона ба дафтари сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ имзо гузоштанд ва расман зану шавҳар шуданд. як моҳ пеш ин ду ҷавон, яке омӯзгори мактаб ва дигари парастори шафқат, тасаввур намекарданд ки ба зудӣ оила барпо хоҳанд кард. тасмими оиладориро ба ҷои онҳо раиси ҷумҳур ва мақомоти ноҳияи Бохтар гирифтанд. барои ин тӯй суханронии саидшоҳ дар назди президенти тоҷикистон 2 ҳафтаи пеш сабаб шуд. рӯзи 16 августи имсол президент Эмомалӣ Раҳмон меҳмони ҷамоати деҳоти заргари ноҳияи Бохтар буд. лаҳзаи мулоқот бо фаъолону сокинони маҳаллӣ, омӯзгори ҷавони фанни таърих дар мактаби 39 ноҳияи Бохтар, Саидшоҳ Асророви 23 сола назди микрофон омад. эмомалӣ раҳмон бо ӯ суолу ҷавоб кард ва пурсид ки оиладор аст ё на ва ба назди худ даъват кард ва ба ӯ 1 соат тақдим намуд. мақомоти ноҳияи Бохтар гуфтанд ки баъди ин мулоқот президент аз онҳо хостааст ки барои издивоҷи омӯзгори ҷавон мусоидат kunand. این هدایت، این راهنمایی رو مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه بختر با جان و دل پذیرفته. در دوام 7 روز ما توانستیم توی خانه‌دارشوی سیدشاه رو برگزار نماییم. саидшоҳ дар як хонаводаи 5 нафарӣ дар ҷамоати деҳоти сарвати истиқлоли ноҳияи Бохтар зиндагӣ мекунад. 2 соли ахир омӯзгори таърих ва ҳуқуқ аст. баъди мулоқот бо президент ва бархостани масъалаи оиладории ӯ ба хостгорҳо гуфтааст мехоҳад бо марҷона оила барпо кунад. ман аз ҳамон давраи мактабхонӣ арӯса дида будам ва ҳамчунин барои ман писанд буд ва ҳамин хеле оянда ба мақсадам расидам. умуман хислатҳои ҳамон нозуконаи зебои занона бошад бисёртар барои ман писанд аст, бо эҳтиром, бо одоб, сухандон. марҷона худоидодова мегӯяд аз зиндагӣ бо шавҳараш умеди зиёд дорад ва мехоҳад ба кораш идома бидиҳад. фикр мекунам ки домод омӯзгор ҳастанд, хуб аст, ман ҳам маълумот дорам. барои ҳамин ҳарду ҳам соҳиби маълумот бошем, ин якдигар фаҳмӣ мешавад. бисёр муҳим аст. барои халқу ватанам хизмат намоям, касби худамро давом диҳам. дар маросими тӯяшон саидшоҳ ва марҷона либоси миллӣ пӯшиданд. саҳни ҳавлии арӯсу домод ҳам бо гулдузиҳои чакан оро дода шуд. дар рафтани домод барои арӯс муовини раиси ноҳия саидшоҳро ҳамроҳӣ мекард. کشتی عمرتان همه وقت در بحری بیکنار به طغیان آرامانه شکست ناپذیرانه شنا کرده به ساحل‌های مراد و آرزوها رفته برسد. дар тӯи саидшоҳ ва марҷона ки дар тарабхонае дар қурғонтепа баргузор шуд, раиси кумитаи ҷавонон ва варзиш Аҳтам Абдуллозода ва раиси ноҳияи Бохтар Ҷаббори Ғаффор иштирок карданд. кинаро аз сина берун афканед, фикри як рӯзу шаби беғам кунед. ин ҳодисаи камназир аст ки дар тоҷикистон солҳои охир бо машварати президент ва бо кӯмаки ҳукумат маросими ақди никоҳи ду ҷавон баргузор мешавад. мақомот ҳарчанд тамоми харҷи ҷашнро дода бошанд, намегӯянд ки чӣ қадар пул барои барпо кардани оилаи ин ду ҷавон сарф карданд. оилае ки ба гуфтаи саидшоҳ бояд намуна бошад ва ҳаққи пароканда шуданро ҳам надорад.